салом ба ҳама дӯстдорони футбол ва обуначиёни канали мо. имрӯз мо воқеан як барномаи гарм дорем, зеро ҳафтаи футболи гузашта пур аз рӯйдодҳои ҷолиб ва натиҷаҳои ғайричашмдош буд. биёед ба ин ҷаҳони шавқувар ғута занем ва лаҳзаҳои дурахшонтаринро муҳокима кунем. аввал аз Манчестер Юнайтед оғоз мекунем ки мутаассифона барои мухлисонаш боз натавонист ба ҳамлаи рақиб муқобилат кунад. челси иродаи бениҳоят ба ғалабаро нишон дод ва 3 имтиёзро ба даст овард. ба Арсенал ва Ливерпул мегузарем ки дар майдон як ҷанги ҳақиқиро ташкил карданд ки бо мусовӣ ба анҷом расид. ин натиҷа тавре ки аҷиб аст ба нафи Манчестер Сити шуд ки акнун тамоми имкониятҳоро дорад ки мавқеашро дар чемпионат мустаҳкам кунад. интрига дар премер-лигаи Англия танҳо бештар мешавад. акнун ба Италия мегузарем ки дар он ҷо Интер ва Ювентус дар бархурди рӯбарӯ шуданд ки ҳамеша таваҷҷӯҳи миллионҳо мухлисонро ҷалб мекунад. бозӣ чунон ки аз ин бузургҷӯсаҳои футболи Италия интизор мерафт пуршиддат ва пурмазмун буд. фаромӯш накунем Ла Лигаро ки дар он ҷо Атлетико Мадрид ба таври ғайричашмдош ба Бетис мағлуб шуд. ин натиҷа барои бисёриҳо ғайричашмдош буд ва ҳоло Атлетико бояд ҷиддан рӯи хатоҳо кор кунад то ба мубориза барои унвон баргардад. дар маҷмӯъ ҷаҳони футбол моро аз ҳайрат ва шодӣ бо гардишҳои ғайричашмдош боз намедорад. агар шумо хоҳед ки аз ҳамаи хабарҳо, таҳлилҳо ва трансферҳо огаҳ бошед, шуморо ба обуна шудан ба канали телеграми худ даъват мекунам. дар он ҷо мо ҳамаи чизҳои ҷолиб аз ҷаҳони футболро муҳокима мекунем. ссилкаи телеграм канал дар описании ин видео. акнун дар ягон ҷо ба азур шунед, мо бошем сар мекунем. дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. дар он ҷо аввал коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст орад. ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. дар даври нуҳуми лигаи премерии Англия Манчестер Юнайтед аз Вестхэм бо ҳисоби 1-2 шикаст хӯрд. бозӣ бо муборизаи баробар оғоз ёфт, аммо дар дақиқаи 74-ум Крисенсио Саммеривилл мизбононро пеш гирифт. манкуниянҳо бо нишон додани характер тавонистанд бо шарофати голи Каземиро дар дақиқаи 81 пас аз паси муваффақи Ҷошуа Зиркзе ҳисобро баробар кунанд. аммо дар дақиқаи 92-ум Ҷарард Боен пеналтиро ки дар ин бозӣ ҳалкунанда шуд амалӣ кард. ин шикаст зарбаи дигаре барои Манчестер Юнайтед гардид ки дар як моҳи охир танҳо як ғалаба ба даст овард. бо ҳисоби 2-1 бар Брентфорд ғолиб омада буд. дар ҳисоби даста инчунин 5 мусовӣ ва 2 шикаст вуҷуд дорад. бозии навбатии шогирдони Эрик Тен Хаг 3 октябр бар зидди Лестер дар ҷоми лигаи Англия баргузор мешавад. мураббии асосии Манчестер Юнайтед норозигии худро аз қарори доварон изҳор намуда қайд кард ки пеналти нодуруст таъин шудааст ва ин аллакай сеюмин ҳолат дар мавсиме аст ки даста бо чунин қарорҳо рӯбарӯ мешавад. вақте ки ба натиҷаҳои охирини Манчестер Юнайтед менигаред, ба фикр меафтед ки бо даста чӣ рӯй медиҳад. бале, ғалаба бар Брентфорд буд, аммо дар пасманзари 5 мусовӣ ва 2 шикаст ин мисли қатра дар баҳр менамояд. дар бозӣ бо Вестхэм мо манзараи шиносро дидем. даста имкониятҳо эҷод мекунад, аммо онҳоро амалӣ карда наметавонад. Каземиро албатта дараҷаи худро нишон дод бо баробар кардани ҳисоб, аммо чӣ фоида агар дар дақиқаҳои охир аз пеналти гол сар диҳед. ва шумо фикр мекунед оё пеналти буд? Эрик Тен Хаг норозӣ аст ва ман ӯро мефаҳмам. вар бояд танҳо дар ҳолатҳои хатогии равшан дахолат кунад, аммо чаро ин қоида на ҳамеша кор мекунад. ин аллакай сеюмин бор дар мавсиме аст ки МЮ бо чунин қарор рӯбарӯ мешавад. албатта доварон низ инсонанд, аммо вақте ки чунин лаҳзаҳо ба мавқеи Юнайтед дар ҷадвал таъсир мерасонанд аламовар мешавад. бозии оянда бо Лестер аст ва мехоҳам бовар кард ки бахт ниҳоят ба рӯи онҳо механдад. дар бозии дигари премер-лигаи Англия Арсенал ва Ливерпул як бозии ҳақиқии футболиро ташкил карданд ки бо ҳисоби 2-2 анҷом ёфт. дар дақиқаи 9-ум Букайо Сака ҳисобро кушод, вале Вирҷил ван Дейк зуд дар дақиқаи 18-ум баробарӣ овард. дар охири нимаи аввал дар дақиқаи 43-ум Микел Мерино боз канонирҳоро пеш баровард, вале Ливерпул таслим шуданӣ набуд ва дар дақиқаи 81-ум Муҳаммад Салоҳ ҳисобро баробар кард ки силсилаи ғалабаҳои дастаашро аз 8 бозӣ қатъ намуд. ин натиҷа ба Манчестер Сити имкон дод ки бо 23 хол дар ҷадвали турнирӣ пешсаф шавад ва Ливерпул бо 22 хол дар ҷои дуюм монад. дар чоргонаи беҳтарин ҳамчунин Арсенал ва Астон Вилла бо 18 хол қарор доранд. ғайр аз ин Салоҳ бо задани голи 163-юми худ дар лигаи премерияи Англия Ҷереми Дефоро паси сар кард ва бо Робби Фаулер дар рӯйхати беҳтарин голзанҳои лига баробар шуд.
вақте ки Букайо Сака дар дақиқаи 9 ҳисобро кушод, чунин менамуд ки канонирҳо барои ғалаба омодагии ҷиддӣ доранд, вале Вирҷил ван Дек зуд ин ҳиссиётро хунук кард ва ҳисобро баробар намуд. Микел Мерино дар дақиқаи 43 ба мухлисон умеди нав дод ва ман фикр кардам, оё силсилаи ғалабаҳои Ливерпул хотима меёбад, вале Муҳаммад Салоҳ чун қаҳрамони ҳақиқӣ дар дақиқаи 81 ба бозии интрига баргардонд. ҷолиб аст ки ин натиҷа чӣ гуна ба ҷадвали турнирӣ таъсир расонд. Манчестер Сити акнун дар аввали ҷадвал аст ва Ливерпул ба ҷои дуюм фаромад, вале дастоварди Салоҳ хеле таъсирбахш аст. 163 гол дар Премер Лигаи Англия. ӯ Ҷеремин Дефоро паси сар кард ва бо легенда Робби Фаулер баробар шуд. Кӣ медонад, шояд ба зудӣ ӯ ҳатто Алан Ширерро ҳам мегузарад. дар ҳар сурат моро боз бисёр бозиҳои шавқовар ва анҷомҳои ғайричашмдош интизоранд. дар бозии дигари Лигаи Якуми Англия Челси бо ҳисоби 2-1 бар Ньюкасл ғалаба кард. Лондониён бозиро бо ҳамлаи устувор оғоз карданд ва аллакай дар дақиқаи 18 Николас Ҷексон ҳисобро кушод ки омодагии ҷисмонӣ ва техникаи олиҷанобашро нишон дод. Аммо Ньюкасл ҷавоб дод ва Александр Исак дар дақиқаи 32 ҳисобро баробар кард ки бозиро боз ба интрига овард. дар нимаи дуюм Коул Палмер нимҳиматгари Челси дар дақиқаи 47 боз ҳисоби дастаашро пеш бурд ва голи ҳафтуми худро дар мавсими ҷорӣ зад. ин гол ҳалкунанда шуд ва ғалабаро бар Челси овард. Палмер ки дар бозии нуҳуми худ дар ин мавсим қарор дорад, бо натиҷаҳои худ таассурот мебахшад. дар ҳисоби ӯ аллакай 7 гол ва 5 партофти натиҷабахш аст ки ӯро пешсаф дар нишондиҳандаи гол ҷамъи пас мекунад. дар бозии ҳамзамон Кристал Пелас бар Тоттенхем бо ҳисоби 1-0 ғалаба кард ки ин ғалаба ба шарофати голи Жан-Филип Матита ба даст омад. ин ғалаба ба Кристал Пелас имкон дод ки 6 гол ҷамъоварӣ кунад ва ҷои 17-умро дар ҷадвал ишғол намояд, дар ҳоле ки Тоттенхем бо 13 гол дар мавқеи 8-ум қарор дорад. баъд аз ғалабаи Челси бар Ньюкасл наметавонам аҳамияти ин бозӣ барои даста ва махсусан барои Коул Палмерро қайд накунам. вақте ки мебинед ки нимҳиматгари ҷавон монанди Палмер ба майдон мебарояд ва фарқият мекунад, мефаҳмед ки Челси оянда дорад. қобилияти ӯ дар задани голҳо ва додани партофто дар чунин сатҳ воқеан таассуротбахш аст. 7 гол ва 5 партофти натиҷабахш дар 9 бозӣ ин нишондиҳандаи аҷиб барои бозингари сину соли ӯст. ба назар мерасад ки ӯ воқеан ба звенои калидӣ дар ҳамлаи лондониён табдил ёфтааст. аммо набояд Кристал Пеласро фаромӯш кард. ғалабаи онҳо бар Тоттенхем нишон медиҳад ки ҳатто дастҳои дар қисми поёнии ҷадвал қарор доранд метавонанд мубориза баранд ва натиҷа ба даст оранд. Жан-Филип Матита голи ягона вале чунин муҳим зад ки ба дастаи ӯ 3 гол овард. ин боз як бор тасдиқ мекунад ки дар футбол ҳеҷ чиз ғайриимкон нест ва ҳар як бозӣ метавонад сюрприз оварад. дар даври 11-уми Ла Лига Атлетико дар меҳмонӣ аз Бетис бо ҳисоби 0-1 мағлуб шуд. ягона голи бозӣ дар натиҷаи автоголи Хосе Хименес дар дақиқаи 4 зада шуд. ин мағлубият барои тими Диего Симеоне дуюм пайҳам аст ки ба давраи душворияш дучор шудааст. дар 6 бозии охир Атлетико танҳо як пирӯзӣ бар Лиганес 3-1 ба даст овард ва ҳамчунин аз Бенфика ва Лил дар Лигаи Чемпионҳо мағлуб шуда бо Реал ва Реал Сосидад мусовӣ бозӣ кард. мадридиё ба ҷои 4 дар ҷадвали мусобиқа бо 20 гол фаромада ба Виллареал роҳ доданд. фосила аз Барселонаи пешсаф 10 гол аст ки ин бузургтарин фарқият дар даврони кории Симеоне дар клуб аст. дар дигар чемпионатҳо низ воқеаҳои ҷолиб рух медиҳанд. ПСЖ дар Лигаи 1 бо эътимод пешсаф аст ва Наполи фосилаи худро аз рақибон дар серияи А зиёд кардааст. дар Италия Ювентус аллакай 5 бозӣ наметавонад Интерро мағлуб кунад ки ин беҳтарин силсила барои Миланиё аз соли 1972 мебошад. вақте ки ба натиҷаҳои Атлетико назар мекунӣ, мехоҳӣ пурсӣ бо дастае ки чанде пеш қувваи қавӣ дар Ла Лига буд чӣ шуд? автоголи Хименес шояд танҳо рамзи мушкилоти дохилии тимӣ бошад. Диего Симеоне ки бо эҳсосот ва тактикаи худ маъруф аст, ба назар мерасад ки бо ҷиддитарин мушкилотҳои карьераи худ дар клуб рӯбарӯ шудааст. фосила аз Барселона ба 10 гол пас аз 11 давр ин як огоҳии ҷиддӣ аст. бояд фавран чизеро тағйир дод то аз мубориза барои унвон берун набароӣ. дар ҳамин ҳол дар дигар чемпионатҳо ҳамаи чиз бештар пешгӯишаванда аст. ПСЖ ва Наполи бо эътимод пешсафиро идома медиҳанд. бо вуҷуди ин бояд ба силсилаи ҷолиби Интер бар зидди Ювентус ишора кард ки нишон медиҳад ки дар футбол ҳамеша ҷое барои сюрпризҳо ҳаст. умедворам ки Атлетико низ қувваи худро барои камбеки ғайриинтизор пайдо мекунад. боз бисёр бозиҳо дар пешанд ва шояд ин мавсим барои мадридиё як санҷиши ҳақиқӣ барои устуворӣ гардад. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обнашдаро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.